салому алайкум дӯстон, дар магазини мо як вақт аксияи шарико будан, мо айбан гирифта будем ва аксияи 100 монда будем. Аксияи 100 тамом шид, ҳама соҳиби падарко шид, падаркошона бурдем, расондем ва боз сар додем аксияи шарикора. Дар даруни аксияи шарико ҳоли пур кардаги нестем падаркора навакак овардагем ва мебинем ки дар даруни падарко чи овардагем. Чизе ки шумо дар комментария нависондем, мо ҳамун чизора бисёрша овардем. Салому алейкум мардум. 130 подарка на коғазош нависагим, ҷас 130 подарка аста. Ҳамира карочи дар дриями мегинҷонем. Не карочи. Якта телефон магазин мо хайдорӣ кардем, соҳиби якта подарка аста. Дар дри подаркҳо чи аста? Наушникҳои беспроводной, соат, машинкаҳои универсални. Ҷоз нишча 1 соат дига вақт дар кор барои қадара хондан. Смарт чизихтон десем повербанкҳои 10000 мача, 20000 мача, МТ32 чия вентилятор, шамолкак, набор. Короче, ҳамаси аста. Бо даболои бошад дтайга Realme Note 50 барои шумо подарка мондагем. Дта Realme Note 50 кипами аз 64 ГБ да. Ҳардаш, ну короче, буромад шумо дар нишон метавонед кагабишна шорт карда дар лента мондан мегирем. Фақат шумо видеоро ҳар рӯза тамошо кардан гирен ки соҳиби ки чӣ мешавад. Ва дар ҷаз якта одил ҳулка иса ва айдри падаркаҳо шумо боша айдри коробкаҳо падаркаҳоро мебурорем барои шумо нишон метавонем. Якм коробкаш медонед чӣ қадar вазмин даст? Якм коробкаш соат, наборои соатон, соатое ки мисол катчон браслет доран, тасма доран, ремен доран, нахе соатон, соатои шаҳӣ чиста шаҳӣ. Просто як телефон харидорӣ мекунӣ, соҳиби ин хе падарко мешавад ки нархҳои ин соатҳо дар магазин ёки дар магазин ба нархи фурӯш агар гирем ай 1000 рубл то 1800 рубл мешаванд. Ин буд калонкаи соатҳо буд ва ҳозир дигар коробкашо мекушоем. Гуфта намонад. Дар видео лайк монед, дар канал обуна шавен ки ҳар рӯза абзорҳои телефонҳо дига мешавад. Ина ин рӯза бошад телефони Infinix Hot 40 Pro ҳам абзораш мебурояд. Ну телефона вақти харидорӣ карданда абзора полни мефаҳмӣ телефон чӣ характеристика дорад, ҳавая гӯш карда баъд телефон харидорӣ мекунӣ магазини мо. Ва инҷа бошад наушникҳои беспроводной MT32 35. Короче, подарка ҳамаш дар инҷа барои шумо подарка мондагем. Якта телефона ба нархи арзон мехариё, соҳиби подаркаи дига мешӣ сразу. бовар ки хеле наушникҳо агар дар ягон магазини мисол дамира любой магазин бира ягон кастраи бесум наметавад. Ба нархи арзон меояд телефон харидорӣ мекунем ва фақат телефони 6000 ёки 100000 соҳиби ин хеле падарко мешавад ки AirPods, AirPods Pro, AirPods Pro 2, MT35, CD любой наушники беспроводной мегирӣ мера. Ин буд коронкаи наушникҳо. Ана иш бошад пештара биё оператор ира биёхи повербанкҳои 20000 мача ира би хезадагиан чандта янҷа 1 2 3 50 та зиёдтай короче 20000 мача ними видқати мешавад ки 4 бор заряд мебарад. 4 бор заряд метавонӣ бимонӣ меқади агар ки заряднаки чи батарейкаи телефоно 5000 мач бошад. Агар 7000 мача бошад 3 бор мемонӣ. Кӯҳиш кардем ку чӯқа жёсткаи ягон чизи соз аст я фикрам оз намедонед намедонад дрес чи аст озира армани печондагианда сахти бада се қавата шумо чизое ки мебинед ё ягонч барои фурӯш нестанд, ё ҳамаш чиста падаркаи магазини моанд. Кадоме ки чӣ хеле гуфтем, як телефон меои харидорӣ мекунӣ ва одамое ки мисол ай дига ҷо телефон заказ мекунанд мегӯянд ки ака мо ай дига шаҳр ёки мисол ай метро заказ мекунем падаркомона чӣ хеле мебинед ягон ҷои қиндиш нест. Просто видеозвонок кати WhatsApp да гирён мекунем падарката мисол операторомон ёки продавецамон мекушоянд чӣ телефон гирифтагем ва чӣ падарка ай дарунаш мебурояд дар шумо нишон метаҳанд. Дар даруни ҳамун коробкаи телефон ёки коробкаи почта да упаковка мекунанд ба почта ёки Тоҷикистон ёки ба метро тона доставка мекунем. Короче, ин коробкаш да повербанкҳои 10000 мача буда, ин хали 10000 мачаш ки 2 бор заряд мемонӣ ва колонкаҳои ҳоко ва ин хали колонкаҳои дига. Ҳамин колонкаву повербанкҳои 20000 мача, 10000 мача монавида ин коробка. Ва коробкаи поёмдагӣ чамоӣ мекунӣ акоди дига ай поёнуша. Ҳамаш колонка, ҳамаш колонка кати повербанка.
Так, я телефон мехари, агар калонка броман медем зуриш да чай, мера хаван да музыка ранемони хисанди кадан мегире ки ма телефон гирифтам. Короче, иш они кайда дырчеса кронер и хамаш машинка универсальный. Так. Мана, ина мошинко адем. Ина ҳамаш падаркан ё. Ҳамаш падаркан. Бача чокаеси ки ҷон. Агар дар насибат бу мошинка биромад боз зури бад мешавад. Мисол ҳар рӯз дига гуфти гапҳо расход намекунӣ, ҳати гуфти гапҳо лезва пезва намехарӣ. Фақат ин мошинка аст, тариша кантовка мекунӣ, мӯйсара кантовка мекунӣ, мегарӣ мегардӣ. Ва ногуфта намонад дар магазини мо нархҳои телефонҳо аз 6990 рубл сар мешавад то iPhone 15 Pro Max ҳастад. ва дар номерои рӯи экрандаги алоқа мебароед операторро шумо дар оперативни ҷавоб метавонед. Доставкаҳои мо бошад ба ҳама шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон доставка карда метавонем ва дар Россия 300 рублай ва Тоҷикистон бошад 700 рублай. Нархномаҳои телефонҳо бошад дар Telegram мешавад. Telegram бигзаред, нархномаҳои ҳама телефонҳо ҳастад ва дар инҷа бошад Real Avia аст. Акай Ҳусейн кор мекунад. Шумо дар билета ба нархи арзон гирифта равон мегирад. фаҳмонда мисол чанд килограмм дар кор ва ба киҷора ҳамаша Акай Ҳусейн худаш мефаҳмонад. Просто дар номерои рӯи экрандагӣ алоқаш мебароед 92371 тамом шумо дар Акай Ҳусейн подробни фаҳмонда ва соҳиби якта билет карда равонтон мекунад ба ҷои гуфтагии шумо. Агар моҳои пеш шумо соҳиби падарка шида бошед ай ҳамин шарико дар комментария нависед ки ҳо ма фалон моҳ мисол чанд моҳ пеш 3 моҳ пеш 4 моҳ пеш ма аз шумо телефон харидам ва падаркаи ма фалон падарка биромад. Агар бо нависен бисёр хуб мешавад. Рақамҳо дар болои экран барои заказ кардани телефонҳо доставкаи мо Тоҷикистон, любой области Россия ва любой метрои Москва ҳастад. Короче, саломату хонобод бошед. Короче, видеоро тамошо кардан гирем ки соҳиби чӣ мешавад ва телефон ҳам бошад соҳибша нишон дода дар YouTube канал мо мондан мегирем.